раис ҷон мегум аки консер кай сар мешида боша хай камтарак тоқат кун сар мешавад охир ҳамин раис ҷон рости гап да ҳамин бо кӯри шумо дигар да пиш кортон кушода абадонда раисҷон ҷон мегум моро ҳамин консерти қимат овардеда хай ҳамин намешид ки яр ҷои ҳамида раисҷон камтар ойликои моро мебардоштед рост ана гап шумо гӯш кунем боз ин консерта тамошо кун консерти гулдухтарони тоҷик ин консертро тамошо кун ойлик пойлик ҳама ёдатон меравад рост мега раис иҷа ҳар як чӯҷае ки бале тамошо кун охир кам баҷонам чӣ ҷо медесодӣ раис ҷон ҷон раис бачара нигоҳ кун чикор карда бач бачарака нигоҳ кун мо як балета ба як азоб мехарем ба иҷора миёем ҷо пул ёфта боша харида боша ростӣ гап ман ҳайрон фародаш кун додарҷон додарҷон як минут шуморо мумкин аст раис гап доштаита оҷа биё биё ассалом раис гап дората додарҷон ростӣ гап ман барои шумо бисёр ҳайрон шудем барои чӣ раис ҷон мо як одамои сарватманд бой тайпода мошин корхона мо се та билета ба як азоб гирифтем ту чӣ хел кардӣ билета ба ту кӣ гирифт отам харид отат гирифт билета отам харид алхона дузидимша иҷа омада шитам отат дар куҷои ҳозир отам ози хонада билет гуфтестан